мисоли 488 боз расм дода шудааст, ки хеле хуб аст барои дидан. Аз нуқтаи м биёем саволро хонем ва рақамҳоро монем. Дар боли расм ягон ададҳо надорем, мо ҳамонро ҷойгир кунем ва мумкин нақстар. Аз рӯи тасвир ҳама вақт геометрия осонтар аст. Нигоҳ кунем чи аст. секунҷаи росткунҷа гуфтаги KLP, KL перпендикуляри M мегузорем меша, MN перпендикуляр аст, инҷа ҳам 90 градус аст. KL 20, яъне инҷо 20 аст ҳама ҷо. KL ҳамагӣ. MP 6 дода шудааст. KM 10 дода шудааст, яъне KP ҳамагӣ 16 аст. Тамом, ҳамин қадар. Масоати чоркунҷаи PLNM-ро ёбем, яъне ин масоатро бояд мо ёбем. Тамом, ҳамин қад чи бо ягон чи дода шуда? Не, ягон чи дода нашудааст. MN дуруст монда, ҳамон чиро MP шад. Тамом, хай кор кунем. Аз рӯи додашудаҳо кор мекунем. Аввал теореми Пифагор дар секунҷаи калон нигоҳ кунем. ман дар инҷо нависам якум кор гуфтаем ки барои таъқиб кардан осонтар шавад. KP квадрат ҷамъи PL квадрат баробар аст ба гипотенуза KL квадрат. Аз инҷо ман чи аст? KP квадрат ба ман дода шудааст 16 квадрат, ки ин 256 хато накунам. PL квадрат биёин ёбем, ёфта метавонем. KL квадрат ин 20, яъне 400. 256 400 PL квадрат баробари 144 ва инро мо медонем PL баробари 12. Инҷа баробари 12. Инро мо ёфтем, ин дода нашудааст. Барои ҳамин секунҷае ки ман ҳозир дар инҷо чоркунҷаро ёфтам, яъне ман мақсад чи аст? Секунҷаи масоати секунҷаи калонро меёбам, баъд масоати секунҷаи майдаро меёбам, тарҳ мекунам, ба ман мобайнаро медиҳад. Яъне мақсад ҳамон. Дуюм кор масоати секунҷаи калон. Масоати секунҷаи калон чанд аст? Яъне баландӣ ки дар инҷо KP бо ҳарфу агар ишора кунам, секунҷаи калон KP ин баландӣ зарби асос PL тақсими 2, ин ба ман масоати секунҷаи калонро медиҳад. S гӯям ҳамчун S-и калон. Ин чанд мешавад? 16 зарби 12 тақсими 2 масоати секунҷаи калон. ва инро кор кунем, ихтисор кунем, 6 мешавад, 96. Ин баробари масоати секунҷаи калон аст. Акнун масоати секунҷаи майдаро ёфтам дар кор. ҳозир фикр дорам чӣ хеле осонтар карда мешавад. Яъне ман ҳозир тараффуз дода нашудааст, яъне бигзор MN I хурд бошад, KN B хурд бошад, яъне масоати вай чӣ мешавад? Дар инҷо нависам A зарби тақсими ин секунҷаи майда. М гӯем секунҷаи майда аст. ҳозир ман на А-ро медонам, на Б-ро медонам. яке ман ҳозир ба фикрам кор кунам мешавад секунҷаи монандро, яъне дигар ҳозир роҳ надорем, секунҷаи монандро истифода бояд барем. Секунҷаи монанд чӣ хел истифода мебарем? Агар пурсем секунҷаи монандро, инҷа яъне секунҷаи майда аст ва секунҷаи калон аст. Кунҷҳои якхелро аввал мекунем. Ин кунҷ ҳам ба майда, ҳам ба калон якхел аст. ҳар ду секунҷа 90 градуси доранд ва ин кунҷҳоишон нишон диҳам бояд ҳам баробар бошад. ва аз инҷо ман секунҷаи монандро истифода мебарам. Саволи наст, лекин мумкин дигар роҳ ҳам бошад. биёем як монанд равем. Монандиро ба хотир биёрем. Аз секунҷаи майда бигзор сар кунем. рӯбарӯи кунҷ А аст. А ва меравем ба секунҷаи калон 12 баробар ба ин кунҷ аз секунҷаи майда ба чанд нигоҳ менам? Б тақсими ҳамин кунҷ дар калон 16 мебинад ва секунҷаи майда 10 ва 90 градус секунҷаи калон 20 аст. яъне ин секунҷаи монандӣ аст. аз инҷо бигзор ин 1 тақсими 2 бошад. 10 тақсими 21 тақсими 2. аз инҷо А ва Б-ро ёфта метавонам. яъне ҳар ду ин баробари истифода мебарам. аз инҷо А баробари 6 мешавад. боз мехел кунам, Б баробари 8 мешавад. А ва Б-ро ёфтам. А ва Б-ро секунҷаи майдаро ёфта метавонам, яъне 6 зарби 8 тақсими 2 ин масоати секунҷаи майда ва ин чанд мешавад? 24.
و با مقصد آکرون بیاییم و از ما سه‌گونجه راستگونجه یعنی سه‌گونجه مساوات چهارگونجه رو این چهارگونجه رو یابید میگه یعنی سه‌گونجه کلان چهارم آکرون کرد مساوات سه‌گونجه ما طرحی مساوات سه‌گونجه مایده ما اینو در اول یافتیم 96 گفتیم و مایده رو عضو یافتیم 24 و اگر این طرح رو کنیم 72 میشود و جواب ما 72 یعنی سوالی ناس خیلی مشکل اگر سه‌گونجه مانند فراموش کنیم ما چند درس داشتم درباره سه‌گونجه ما در اونجا کار کرده بودم یعنی ممکن دیگر رو هم باشد دیگر رو اگر یافته توانیم در یعنی نویسیم در کامنتاریا رو میخونیم من دیگر رو ندیده ایستادم